Чокад ака? Биёрш. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саломи худро ба кулли мардуми мусалмон мерасонем. Боварӣ дорам ки шумо бародар худат мошинаи граница кофтеси, номераш кофтеси. Марҳамат, шабакаи акаи Нурмуҳаммад. Метавонӣ занг бизанед бо дили пур. Бародар худат ҳуҷҷат надорӣ, ҳуҷҷатҳо тамом шуда. Акаи Нурмуҳаммада муроҷиат ки иншоаллоҳ айхонат мерам меёрад. Касе ки документ надора, мерем айдари хонашо мегирем. Ҳамонум айгашта омаданда доктор 1200 километр шофиро бефара мешава. Пробкай ҳамин ближайший метро да мефурорем. Ая тараф рафтан 1200 километр ай. Бале, бале. Мо 1000 километр мебарем, 200 километр дига мошин мебара. Ӯ мошинам ки одамои дилпур ай, қатъи мо ҳамкорӣ ҳақиқат ҳамура гап мезана. Иншааллоҳ усуншам то 200 километр ӯ рафта омаданда и шофир дам мегира барои бехатарӣ ҳамаи клиентҳо. Усунам ҳамун 200 километр мерафтаги мошинҳоро пулшо мо метем. Сараш такуси сара гарда. Сараште, қиша сарте. Намерай. Биги брор куркаш. Куркаша бур, уно ҷара бқабест, иҷара бқабест. Иҷара бқабест, стола бқабест. А так се сол шуд грижа. Се сол шуд ам грижа хамса. Грижа буд. Ай ки дард буд, дарди сабу буда. Курмик курмик мекардам чи мешуд? Ман саҳар хестам давай. Аху хайр завтракаем ҳамеш нормально буд ака. Ҳам хам шудам патенкира гирифтам ки короче ҳамин пушти рост, ҳамин тарафи рост шах дод ман ҳамин поча рост намешад. Хобаш бурдан гирифт, тамом дига. Шах шудам. Саҳар занг задам шумо гуфтам может ина ман баъди намоз мебиём. Почи рост хобаш бурдан мегирам постоянно. Бо мекашад, як хел тоб задагӣ ворид мешавад. Бадан ларза мегирад. Бурор ишам бурор уҷа хобаш. Маркашам бур, я буро хобаш ки ада таш бизанем. Иншоаллоҳ хуб мешавад. Телефоншам. Бира. Бира ку худат. Бира, бира, худат бира. Бигиша, биги дастша биги, биги. Ёрдамш ке бача. Айса, айса бигиша, ай ай дастш биги. Подожди. О, Алҳамдулиллоҳ. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Ya Allah. Togra. Ay. Bismillah. Bismillah bugo. Бачи по тарафтеса? Ало. Уш уш пешра. Пешра уш так тамом соз шуд. Хай кам таждат кам ё додам дорем. Я буго чиха. Чиха мушу? Мушу. Хе. Анхе. Хоб. Пас озо. Бисмиллах. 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 Бардор пошро кун. Бардор. Машаллоҳ. Боиша. Субҳаналлоҳ. Аллоҳу акбар, субҳаналлоҳ. Раҳмат акаҷон. Ҳазор раҳмат, миннатдорам. Худованд миннатдор. Аҷиб, наметонисте бародарам ба Худо. Ҳозир мехезарам мегардам. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Бисмиллах. Кун пошута бардор акаш, якча бардор. Боиша. Баланд бардор шугу. Баланд хел, буд гаша. Иншоаллоҳ. Хела. Инҷо дард нест иншоаллоҳ. Ку аҷо бихел ку бисмиллоҳ бикун. Ҳа, бисмиллоҳ. Машаллоҳ ин акаш. Гап нест. Иҷа бишин, иҷа бишин, яда падарка. Зар мохи яда падарка. Баъд бирав. Машаллоҳ. Аҷо чимида наметонисте. Ток рафтесан? Кун бихел ҷо. Бисмиллоҳ. Рост шуда як чиз, ҳа? Красавчик. Ку бишин хез. Ихеле ихеле бишин хез. Ихеле бишин хез. Як, ду, се. Дига иншоаллоҳ и тавоз кушта кунем бара. Ихел ку кам чанд кам мешавад? Нуна. Ам ка? Уҷай, уҷай. Ака ин ихел ку рост шуд, гум як сол шуд ман ҳам хел намоз мекунам, як қад мешавад. Ҳозир шани пеш дар мекард. Тамом чикор. Я майкаша пушунем. Кам кам хел вай дорад бор мезанем чиба. Сарса исубиёку. Ина бачаҳо каломаш шифои камолаш бита. Чӣ гуфтанем барои бародаро? Мегано дурӯға, исису гап мезанам. Чӣ гуфтанем барои бачаҳо? Ман хай гуфтам мезанам, маро гуфтам ки нара вай мезанам, ту мекунӣ. Ма имад мекунак, не? Не, ин реал набудаст, да? Не, насаи хеле бачаҳо бисёр меянд, мегӯянд ки уҷа наран ки мезанам мекушатон, маимтон мекунанд, ҳамин гапа мегӯянд. Не, алҳамдулиллоҳ. Ҳам хеле аст, сухан ба ӯ бародар шавад. Он одам ҳамин Салом алейкум ба ҳама, барои шумо салом алейкум мегӯм. Ба Худо инами акам ҳамин шаб ай ҷӯш ҷумида наметонисте. Ҳуч мекардам, худам ҳоҷатхона бурдам, овардам шаб. Дилум ҳамин хеле чӣ хеле шид, инами бародар Худо шукр зинда бошад, дастош дард набинад, ҳамин акам зинда бошӣ, ин ҳамин хубиш кард, соз кард. Хайр, сабаб мешавем шифо ҷониби Аллоҳ. Гӯш кунем бачаҳо, хайр бародарои муҳоҷир, бародаре ки ҳастин ҳастем, мақсад ин хеле ки касе ки шифо меяд, як ҷониби Аллоҳ. Охири корро чӣ гуфтанам? Ай ҳама шумо хоҳиш мекунем, касе мебиёем, беморен, ҳам бемор бия. Одаме лиш наёр, иҷа дар кор мумкин нест, хунук шуда агар берун, мо дар берун монда наметавонем, ҷому танга, мақсад майда ҷому, мо халам беморро қабул карда метавонем. Ай мо хафа нашем, моро хушрӯ бифаҳмем, дуруст бифаҳмем. Бохир дар паноҳи Худо бошем, Худованд нигаҳбон бошам, лайка бепултон, шаб ташаккур.